тавре Азия плюс хабар медиҳад, Кумитаи андозии Тоҷикистон номи 29 блогери маъруфи кишварро нашр кардааст, ки ба соҳибкории ғайриқонунӣ машғул шуда даромад ба даст меорад, вале ба буҷаи давлат андоз намесупорад. Дар миёни рӯйхати нашр кардаи ҳафтномаи расмии ин ниҳод бо ҷухироҷ ҷуноби Беҳрӯз Зеваров, Овозхон Муборис Усмонов, журналист ва таронанавис Орзу Исоев, ҳаҷвнигор Саидҷон Идиев, Ҷонон Ашурова, Фаридун Саидов, Сабинҷон Нуриддинов, Сино Соҳибов, Ғолиб Мусоев, Аъзам Назаров ҳастанд. манбаъ навиштааст, ки ин блогерон аз ҳисоби зиёд намудани шумораи обуначиён, роликҳои татбиқоти андозсупорандагони пранк видеоҳо ва дигар саҳнаҳои ҳаҷвӣ даромад ба даст меорад, яъне бидуни қайд дар мақомоти андоз ба соҳибкории ғайриқонунӣ машғуланд. тавре аз натиҷаи мушоҳидаҳо ва корҳои назоратии мақомоти андоз бармеояд, баъзе блогерҳои шинохта бемасъулиятӣ нишон дода, беҳуҷҷати соҳибкорӣ ва беқайд дар мақомоти андоз фаъолият карда даромад ба даст оварда истоданд. дар ин ҳол Орзу Исоев, журналист ва таронанависи шинохтаи тоҷик, ки номи ӯ ҳам зикр гардидааст, мегӯяд ин иштибоҳ аст ва дар фаъолияти ӯ ягон қонуншиканӣ нест.